Салом подписчико, нома Маша, шумо дар канали Таҷмама. Имрӯз мо қайти шумо мечашем. Имрӯз ман ин хали пирожниё хардам. Ин 99 сентай. Номи ин мини винд бойтерай. Русскую малыши намезанам. Ина ира ин замороженное. Просто ира миёни хона мемонӣ дар як ҷо камтар гарм шавад ба мехӯрӣ. И бояд дар 18 градус дахмикӣ беста ки флисак нашаванд ҳама чиз пирожниёш кремош ба мегантад мерезад. Ини пирожнияй дар душ крема. Агар ира хинкиш қати бихӯрӣ мегӯи мороженина қати вафли хӯрдеси. Агар хел бихӯрӣ пирожничаҳои майдачаанд. Ина ман халиёл нахарида будам, ҳамин рӯз харидам барои шуморо подписчико. Вот ҳама каса мечашем. Чияи ҳама мазаша мегардашем. А ини ҷаера мекушоянд. озмоира мекушоем. мебинем роша. метарча мерезем. ва ин хали бидиан кругли. ина ай мо ҳозир мулоим шудагай баро ки мо як соат пеш харида будем. ҷан мехалиян ё ҳозир мулоим накан. агар ира сахт шуда мехӯрдӣ мороженича будан. ҳозир мо мечашем чӣ мазза дорад ё. вафлиш ранги чай тестаи чӣ меганаш пирог. кремаш креми обычный. Короче ба маззаи подписчико и мада маъқул шуд. И ба чай ба ванилинаи друш ба маззаи подписчико кадоме нахӯрдай бихӯра. кадоме да маъқул меша, кадоме да маъқул намеша, неки мада маъқул шуд. подписчико инамиё 99 сента. ман гуфтам ки арзонакан бемаззан. неки ман харидам ё ҳамқа ба маззан намедонам ма шуморо чӣ хел кунам. подписчико и кремаш қаймоқияй. пирожниёи заварное. кадоме заварное дуст медорад а ини михалиё бихӯра. мада ё ҳамқа маъқул шудан. нигоҳ кунед подписчико. ё круглян ҳам ба маззан. қаймоқиян ванилиния чай. вкусиш ванилиняй. подписчико кадометон да маъқул шуда боша бихӯре. бихӯре бо иштироктон лайк моне подписаться кунед дар канал. пока. камерада бикашем. ман бояд ҳамаеро бихӯрам.